ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо комбахтҳои арзонтара нишон диҳам. бишифкадорора иҷада интихоб хеле зиёдай, ҳар рангай. ира бинед чӣ хел хушрози кушодагиша ма шумода нишон метиҳам. ино 450 сомонан як либосаш. марҳамат чунам хеле шифкадоран заминашон комбахт. инаи кушодагиш донада 450 сомон. оптимда бо арзон мешава. бинед аҷоиб фасонаи и рангша бинед чӣ хел хушро. ина касонеда ки ҳам хеле комбахто дар кор бошад дониста бошад ки беҳтарина намхе 450 сомоно ҳастай. духтарако бисёр менависанд ки арзонтарам бошад видео кунед. аз ҳамин сабаб имрӯзанги видеои мо мешавад дар бораи ҳамин хел комбахто. набинед намино ҳамаш хушрӯанд. ҳамаям ино як нарх донада 450 сомон. бинед лавдоманиян, ҳамаш лавдоманӣ. иҷада глош ҳамаш ҳархелаяй. инаози бо як модели дигарша бо нишон метиҳам. ҳамиам 450 сомон донада. аз и ранг доред? расветка дорад? инаиё бо расветка дорад. намарамаданаи ранги хушрӯай коричневия. Ассалому алайкум апа ва хоҳарони азиз ва модарони меҳрубон. Ман ҳамаи шуморо ба компания Фабелик ба кор даъват мекунам. Ман дар муддати хеле кӯтоҳ соҳиби звани директорро гирифтам. ҳозир бошад соҳиби маоши хуб ҳастам. ғайр аз ин компания ба мо ҳар хел тӯҳфаҳо равон мекунад. шумо ҳам метавонед дар хона шуда соҳиби маоши хуб шавед ва зиндагиатонро дигаргун кунед. дар ин кор фанду фиребаш нест. тарсиданам дар кор нест. дар ватсаби ман нависед. ман ҳамашро хушрӯ кардам мефаҳмонам. омӯзишҳо аз тарафи ман ҳамаш бепул аст. ма рангоша нишон метиҳам ки ҳамигил бо чӣ ранго дора. ҳозир духтаро на савзшам бинед чӣ хел хушрӯ ба гатти метова. наир дигар рангошай. мана фиолетови, сурхи баланд, сиёҳ. намино ҳамаш рангои анамин материало. на сабз. сабза бисёр мехарана. сабзи талхабарг. бисёрам хушрӯай моделаш. бо ягон гули хушрӯ бошад шоед бинем. ҳозир бо дигар хиглошама шумода нишон метиҳам. то охири навора тамошо кунед. ҳамаи ҳамино касе ки чӣ хеле гуфтам, касе ки бо опт мегира бо арзон мешава. аз ин нархҳое ки ма шумода гуфтам арзонтарак мешава. ина марҳамат бо инаи гулша бинед. иям расветка дора. чанд расветка дора. ҳозир расветкаошама шумода нишон метиҳам. ин намудош бо то болоша ҳам хеле шифкаяй ҳамаш. ана ин намудош бошад расветкаошан намино ҳамине ки ҳозир кушодем расветкаи анамин фасонай. хулас ҳамашон беҳад хушрӯ. кадомеш дар кор бошад нависед.